аз ҳеҷ чиз вобаста мабош, озод нафас бигир. чунин ном дорад мавзӯе ки имрӯз мо дар бораи он суҳбат мекунем. ҳамаи ҷавонон ва тамошобинони гиромиро дар барномаи ту барои ман азизи хайрамақдам мегӯям. барои ҳеҷ кас махфӣ нест ки мушкилии маъмул дар ҷаҳони муосир ин тамокашии наврасон ва ҷавонон аст. ҷавонону наврасон ҳам сигор ва ҳам носро ки дар кишвари мо хеле паҳн гаштаанд истифода мебаранд. чаро ҷавонон ба тамокашӣ даст мезананд? шояд ин маълумот ба шумо дар ҳимоя намудани худ ва наздиконатон ёрӣ расонад. ҳар як сабабро дар алоҳидагӣ дида мебарем. сабаби аз ҳама маъмул ин кӯшиши аз ҳамсолони худ фарқ накардан аст. ба назари мактаббача ё донишҷӯ чунин менамояд ки ӯ бо ин роҳ нуфузи худро дар миёни ҳамсолонаш баланд мебардорад. бо ин роҳ пайдо кардани дӯстони нав ва аз издиҳоми аллакай вуҷуддошта ақиб намондан осонтар аст. вале дар асл бе зоҳирсозии қалбакии калонсолӣ низ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор доштан ва ҷону дили ҳамсолон будан мумкин аст. тақлид ба волидайн ё калонсолон сабаби дуюм аст. барои наврасону ҷавонон, махсусан писарон, падар намунаи ибрат аст. агар онҳо бинанд ки падарашон тамоку мекашад, ҳатто агар падар гӯяд ки ин кори хуб нест, бо вуҷуди ин писарон ба ӯ тақлид мекунанд. ҷавонон аксар вақт хусусиятҳои зоҳирии он чизеро ки ба фикри онҳо нишондиҳандаи калонсолӣ аст мепазиранд. калонсол будани фардро на тамоку, балки рафтор ва масъулият барои амалҳои худ муайян мекунад. падарону модарони муҳтарам, мо шуморо дӯст медорем ва қадр мекунем. агар шумо намехоҳед ки фарзандонатон ба тамокукашӣ даст зананд, пас худи шумо низ аз ин одати зараровар даст кашед. ба таври махсус дар бораи духтарон мехоҳем сухан бигӯем. аксар вақт онҳо на танҳо ба сабабҳои зикриёфта ба тамокукашӣ шурӯъ мекунанд, балки барои он низ ки ба ҷавонписар махфул шаванд ё замонавӣ намоянд. ба назари духтарони наврас чунин мерасад ки бо сигор дар даст онҳо калонсолтар ва ҷозибтар ба чашм мерасанд. вале ин тавр нест. шояд писарон ба ҷониби чунин духтарон нигоҳ кунанд, вале зебосанамҳои тамоман дигарро ба ҳамсарӣ мегиранд. агар шумо худ тамоку намекашед, вале аз ҳавои аз зуди тамоку олуда нафас мегиред, пас бояд бидонед ки организматон то кадом андоза гирифтори таъсири харобиовари никотин мешавад. на танҳо бидонед, балки ба тамокукашон бигзор нафаре аз наздикон, дӯстон ё нафари роҳгузар бошад, заҳролуд кардани ҳавои тоза ва бедудеро ки шумо нафас мегиред манъ кунед. охир тибқи қонунгузорӣ мо ба нафас гирифтан аз ҳавои тоза ҳуқуқ дорем. агар ту аз тамоку даст кашидан мехоҳӣ, инак тавсияҳои натиҷабахшро аз таҷрибаи касоне ки ин корро аллакай анҷом доданд ба ту пешниҳод мекунем. дар давоми як ҳафта аз тамоку даст кашидан мумкин аст. ҳамаи тавсияҳоро ҳар рӯз мувофиқи тартиб ба ҷо овардан лозим аст. тавсияи якум: шурӯъ аз рӯзи якуме ки ба даст кашидан аз тамоку тасмим гирифтаед, кӯшиш кунед фосилаи миёни сигоркашиҳоро дарозтар намоед ва шом ҳисоб кунед ки шумораи сигорҳои кашидаатонро чӣ теъдод кам намудед. ҳар рӯз на камтар аз 45 дақиқа пиёда роҳ равед. тавсияи дуюм: рӯзи дуюм ба мо чӣ лозим аст? дастури ман ба даст кашидан аз тамоку тасмим гирифтам. резинаи ҳалқамонанд мехарем ва онро ба даст меандозем ва рӯзу шаб аз даст намегирем ва ҳамин ки хоҳиши тамоку кашидан пайдо мешавад, суханони ман ба даст кашидан аз тамоку тасмим гирифтамро такрор мекунем ва резинаро мекашему сар медиҳем. ҳамин тавр ҳар маротибае ки хоҳиши тамокукашӣ пайдо мешавад. ҳар рӯз то 2 литр об нӯшед. тавсияи сеюм: назорати фикрҳо. ҳамин ки дар саратон фикри тамоку ояд, пайдо шудани хоҳишро интизор нашуда, онро бо суханони ман ба даст кашидан аз тамоку тасмим гирифтам нигоҳ доред. фикр, хоҳиш, амал. фикр, хоҳиш, амал. принсипи сӯзондани купрукҳо. ҳама захираҳои тамокуро нест кунед. тавсияи чорум: ба дастгирии наздикон ва дӯстонатон, нафароне ки ба шумо дар тасмими дасткашӣ аз тамоку кӯмак мерасонанд, умед бандед. ба хастагӣ, гуруснагӣ, танҳоӣ
ва стресс роҳ надиҳед. тавсияи панҷум: ба наздикону дӯстонатон ки дар тасмиматон ба шумо кӯмак расонидан ташаккур баён кунед. худоро барои мадади ӯ дар раҳоӣ ёфтан аз ин вобастагӣ шукр гӯед. аз озодие ки ба даст овардед ҳаловат баред, шодӣ кунед. охир акнун аз тамоку вобастагӣ надоред. шумо дигар бандаи тамоку нестед. имрӯз аз тамоку даст бикашед то фардои худро зеботар бинед. озод нафас бигир, аз ҳеҷ чиз вобаста мабош. шарҳои изоҳи шумо дастгирии ин видео ва саҳифаи моро аз шумо интизорем. хайр, то вохӯрии навбатӣ.